вазорати молияи тоҷикистон гуфт 7 корхонаи азими кишвар кори худро дар соли 2022 бо зарар ҷамъбаст карданд. ин натиҷагирӣ пас аз як арзёбии фаъолияти солонаи 21 корхона эълон шуд. пеш аз ҳама ширкати барқи тоҷик, хуб ширкати ҷамъияти самомикшудаи алюминии тоҷик, хуб инҷа маблағи хуб тоҷикер, албатта тоҷик трансгаз алюмини сохтмон корхонаҳое ҳастанд ки фаъолияти худро бо зарар ҷамъбаст карданд. инҷа дар рӯйхат ҷамъияти самомикшуда МБО Роғун ҳам ҳаст. албатта ин чиз боз шояд таҳлил мехоҳад, лекин ҳамин 7 корхона аз рӯи маълумотое ки то ба ҳолати имрӯза омода шуданд, ҳамин 7 корхона фаъолияти худро бо зарар ҷамъбаст карданд. вазири молия ҳамчунин таъкид кард ки таҳқиқи нишондодҳо то моҳҳои июн-июл идома мекунад ва нишондодҳо мушаххастар хоҳанд шуд. ӯ тафсилоти бештар надод. дар ҳамин ҳол ширкати барқи тоҷик ва талко низ ба муроҷиати расмии мо дар ин бора посух надоданд ки чаро солро на ба даромад балки бо зарар ба поён бурдаанд. коршиносон сабаби ба чунин нишондодҳои манфӣ ҷамъбаст кардани фаъолияти аз қабили барқи тоҷик ва талкоро ба таври гуногун арзёбӣ мекунанд. یک کارخانه‌ای که فعالیت آنها به واسطه به برق ربط دارد، من گمان میکنم که سبب اساسیش این رشد کروپسیون هست. چون که ببینید همون کارخانه‌ای که از شما نامبر کردید بعضیشون برق با نرخ ارزان‌تری میگیرن، برعکس به اهالی هر یک کیلووات برق با نرخ بلندتر پرداخت کرده میشود. наҷибулло раҷабов раиси шӯрои директорони корхонаи талко дар нишасти солонаи хабарии вазорати саноат сабаби бо нархи арзон дастрас кардани барқро аз ширкати барқи тоҷик шарҳ дода буд. истеҳсолот дар ширкати азими тоҷик аллакай 48 сол идома дорад ва технологияе ки дар онҷо амал мекунад бисёр кӯҳна фарсуда шудаанд. имрӯз онро аллакай ба пурагӣ иваз кардан талаботи замон мебошад, зеро хароҷоти барқ, хароҷоти кокси нафтӣ, анод, ҳама ин хароҷоти қувваи кори барои 1 тонна алюминий бисёр гарон мебошад. фарз кунем ки агар дар истеҳсолоти ҷорӣ барои истеҳсоли 1 тонна алюминий 22 дар ширкати мо 22 000 киловатт бошад, агар дар технологияи замонавӣ ин нишондиҳанда ба 13 000 киловатт-соат баробар мебошад. вазъи молиявии барқи тоҷик, ширкати монополисти давлатӣ дар бозори нерӯи барқ солҳост ногувор мемонад. намояндагони ин ширкат дақиқан маълумот намедиҳанд ки қарзи ин ниҳод ба чанд расидааст. соли 2020 ҳукумат ҳудуди 5 миллиард сомонӣ қарзи ин ширкатро дар назди вазорати молия бахшид, вале ба зудӣ қарз боз пайдо шуда ба садҳо миллион сомонӣ расид. ҳукумат борҳо ин вазъро баррасӣ карда, аммо тасмими бунёдие дар бобати он нагирифтааст. раҳбарони онҳо барои фоидаовар шудани ин ширкатҳо аз ҷиҳати молиявӣ чандон ҳавасманд нестанд, чун ин ширкатҳо давлатӣ ҳастанд, яъне моли ҳеҷ кас нест ва онҳо чун шаффофият дар кори онҳо вуҷуд надорад, шеваи идораи корпоративӣ вуҷуд надорад, бинобар ин онҳо ҳавасманд нестанд ва ба гумон аст ки ба ин шеваи кор дар ин солҳои наздик ин ширкатҳо муваффақ шаванд. ба иттилои вазорати рушди иқтисод ва савдо дар соли 2022 тавлиди алюминии аввалия дар тоҷикистон 62 000 тоннаро ташкил дод ки нисбат ба соли 2021 2.5% бештар будааст. ба иттилои ин ниҳод соли сипаришуда тоҷикистон 51 000 тонна ин металлро ба маблағи ҳудуди 140 миллион доллар ба хориҷ содир кардааст. дар соли гузашта ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар дар маҷмӯъ беш аз 16 миллиард киловатт-соатро ташкил додааст ки ин нишондод нисбат ба як соли пеш 360 миллион киловатт-соат афзоиш ёфтааст. ин омори вазорати рушди иқтисод ва савдо комилан зидди эълони вазорати молия аст ки соли гузаштаро барои ҳарду корхона бебарор номидааст. гузорише ки ҳоло дидед чӣ хел буд? маъқул шуд ё нашуд? мехоҳед ки аввалин шуда гузоришҳои моро бинед? пас ин тугмаро пахш кунед ва обуна шавед. шумо аввалин бинанда хоҳед шуд.